истиқлолияти сартосарӣ, осоиштагию гулгулшукуфоӣ ва оромии фазои ин нигини сайёра яъне Тоҷикистон аст, ки имрӯз ҳамаи самтҳои афзалиятноки хоҷагии халқ бо суръат рушд доранд. Иллаҳза барномаи таҳлилию иқтисодии пешрафт рӯи равзанаи телевизионҳои шумо, ки дар ноҳияи Рашт таҳия гардидааст, пешкаш мегардад. ноҳияи Рашт яке аз ноҳияҳои табиию сайёҳии ҷумҳурӣ буда, дар масоҳати 4,6 км мураббаъ масоҳат паҳн карда 97% онро кӯҳҳои сарбафалаку ғанӣ аз моддаҳои табиӣ фаро гирифтаанд. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати миллӣ дар 10 соли охир қатори дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ пешрафти назарраси ин ноҳия баръало аён гардида, симои ноҳия куллан дигар гаштааст. дар ноҳияи мазкур пеш аз ҳама ба илму маориф таваҷҷӯҳ зиёд буда, ҷиҳати омода намудани кадрҳои баландихтисос ва мутахассисони варзидаи соҳаҳои гуногун аҳамияти назаррас дода мешавад. дар ноҳия як донишкада, 2 коллеҷ ва як литсеи касбӣ фаъолият менамояд. мувофиқи маълумотҳои ба дастомада, сокинони ин ноҳияи дурдасти ҷумҳурӣ ба илму маориф ҳанӯз аз даврони гузаштаи таърих рағбати зиёд доштанд, ки то имрӯз чандин фарзандони фарзонаи миллат дар ин гӯшаи ҷумҳурӣ ба воя расида, дар рушду инкишофи илму маориф саҳми босазое гузоштаанд. маҳз замони соҳибистиқлолӣ ва сиёсати маорифпарваронаю хиратмандонаи ҳукумати ҷумҳурӣ имкон фароҳам овард, то ин анъана бо бунёди чунин муассисаҳои замонавӣ ба талаботи замон ҷавобгӯ рушд намуда, дар омода намудани кадрҳои баландихтисос заминаи мусоиде фароҳам оварад. бахусус дар донишкадаи омӯзгорӣ ва коллеҷи тиббии ноҳия имрӯз на ин ки фарзандони ин гӯша, балки ҷавонон аз дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, ҳатто аз хориҷи кишвар омада таҳсили илм менамоянд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста талош бар он меварзад, ки баҳри рушду нумӯи кишвар тамоми имкониятҳои худро ба роҳ монад. яке аз мақсадҳои асосии давлат ин таъмини зиндагии арзанда барои шаҳрвандону сокинони мамлакат мебошад. ҳадафҳои стратегии ҷумҳурии Тоҷикистон низ яке аз он мақсадҳое маҳсуб меёбанд, ки самтҳои гуногуни хоҷагии халқро дар бар мегиранд: расидан ба истиқлолияти энергетикӣ ва истифодаи самарабахши нерӯи барқ, раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ ва табдил додан ба кишвари транзитӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолӣ ба ғизои хушсифат ва ҳадафи чорум ин саноатикунонӣ бо суръати кишвар маҳсуб меёбад, ки муваффақияти кишвари мо дар се ҳадафи аввал баръало аён аст. ба роҳ мондани ин ҳадафҳо ва тарҳрезии дигар барномаҳои давлатӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар пеш аз ҳама дар он аст, ки тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ баробар рушд намоянд. ноҳияи Рашт дар баробари дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ рушди бесобиқа ва пешравии назаррасро маҳз дар заминаи татбиқи ҳамин ҳадафҳои стратегии мамлакат ба даст овард. роҳбари давлат борҳо таъкид намуданд, ки рушди мунтазами иқтисодиёти кишвар бе истиқлолияти энергетикӣ ва таъмини пурраи ҳамаи соҳаҳо бо нерӯи барқ ғайриимкон аст. аз ин рӯ талошҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурӣ ҷиҳати самаранок истифода бурдани обҳои ҷумҳурӣ ва бунёди нерӯгоҳҳои хурду бузург сабаб гардид, ки мо ба истиқлолияти энергетикӣ расидем. ноҳияи Рашт низ дар доираи ҳадафи мазкур бо сохта ба истифода додани якчанд нерӯгоҳҳои хурду бузурги обии барқӣ тавонист истиқлолияти энергетикии худро комил намуда, тамоми сокинони ноҳияро бо нерӯи барқи доимӣ таъмин намояд. баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ дар қатори 4 ҳадафи стратегия мебошад, ки ҳамчун вазифаи умумимиллӣ ва омили муҳими пешрафти кишвар шуморида шудааст. ин ҳадаф сохтумону таҷдиди роҳҳои автомобилгард, оҳан, пулҳо, нақбҳо, фурудгоҳҳо ва дигар инфрасохтори нақлиётиро мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ дар бар мегирад. дар ноҳияи Рашт, ки аз маркази он шоҳроҳи байналмилалӣ ваҳдат Рашт гузашта Тоҷикистонро бо кишвари дӯсту ҳамсоя Қирғизистон мепайвандад, ҳадафи мазкур хеле хуб татбиқ гардидааст. маҳз ҷиҳати бунёд ва таҷдиду аз навсозии роҳу пулҳои ҳудуди ноҳия
нақши соҳибкорони маҳаллӣ назаррас буда аз ҷониби соҳибкорони оилаи Сиярфо зиёда аз 42 километр роҳҳои марказӣ ва 6 километр роҳҳои ҳудуди деҳаи Поҷи Поён асфалтпӯш гардида, дар яке аз ҷойҳои душворгузари дараи Камароб бунёди роҳи автомобилгард ва як пули мутобиқ ба стандартҳои муосир ҷараён дорад. амалӣ шудани чунин лоиҳаҳо дар ноҳия имкон дод ки ҷиҳати беҳтар намудани фаъолияти нақлиёт, баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ, рафту омади аҳолӣ ва ҳамлу нақли бор, таъмини бозор бо мол ва мустаҳкам намудани робитаҳои нақлиётии ҳудуди ҷамоатҳои ноҳия шароити мусоиде бошад. таъмини амнияти озуқаворӣ аз ҷумлаи ҳадафҳои афзалиятноки стратегии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. дар ин бобат баҳри расидан ба ҳадафи мазкур мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт дар ҳамбастагӣ бо соҳибкорони маҳаллӣ пешрафти истеҳсолоти кишоварзиро омили муҳимтарини таъмини амнияти озуқаворӣ дар ноҳия маънӣ дод карда, ба ин мақсад масъалаҳои истифодаи оқилонаи замин, баланд бардоштани ҳолати мелиоративӣ ва ҳосилнокии он, содироти меваю сабзавотро аз ҷумлаи вазифаҳои аввалиндараҷаи хеш ҳисобиданд. дар ин замина ҷиҳати таъмини пурраи амнияти озуқаворӣ, рушд додани боғдорию занбурпарварӣ ва дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёди инфраструктури сайёҳиро дар яке аз мавзеъҳои дури дараи Камароб соҳибкори маҳаллӣ Шоев Маҳмадроиб иқдом гирифтааст. ин соҳибкор аз ҳисоби заминҳои бекорхобидаи мавзеъҳои дурдасти ноҳия боғҳои интенсивӣ бунёд намуда, инчунин дар мавзеъи мазкур занбурпарвариро низ ба роҳ мондааст. дараи Камароб ки аз имкониятҳои сайёҳӣ ғанӣ аст ва рушди аз буда бештари сайёҳиро талаб дорад, соҳибкори маҳаллӣ Шоев Маҳмадроиб ҷиҳати ҷалби сайёҳон ба ин мавзеъ аллакай ба бунёди инфраструктури сайёҳӣ шурӯъ кардааст. ин қадар ободоние ки шумо дар яке аз мавзеъҳои дурдасти ноҳияи Рашт кардед, масалан дар яке аз мавзеъҳои баландкӯҳ, чӣ водор кард ки шумо дар ҳамин хелҷо масалан ин қадар боғдорӣ ва инфраструктури сайёҳиро бунёд карда истодед? хай мо дар оинаи нилгун баромади ҷаноби олиро шунидем ки барои рушди сайёҳӣ ва деҳот суханои бисёр олиқадр гуфтанд. ин ба чӣ мо расид? ини имрӯз 2 сол аст ки мо барои ин шуда боғи нав бунёд карда истодем, ҷойҳои рушди сайёҳӣ мана ҳозир хишту оварда оҳиста оҳиста рост карда истодем ки ин яке аз иншооти асосии инфраструктури ҳозиразамон ба ҳисоб меравад. албатта ин бо дастгирии ҷаноби олӣ аст. ба суханони он аст ки мо водор шудем ки бояд ватани худро, диёри худро обод созем. ин ба гумони ман бояд ҳар як ҷавонмард, ҳар як шахсе ки дар ин диёр зиндагӣ мекунад, ба ин табиат назар афканад ва ин табиатро муҳофизат кунад. ташаккури зиёд. Воқеан як чиз дигар ки айни ҳол ҳардуи мо дар баландии 1580 метр аз сатҳи баҳр баланд дар дараи Камароб қарор дорем. ин боғе ки айни ҳол дар ин ҷо аст, ба фикри ман ягона боғе ки дар ҳамин симо дар сатҳи баҳр ин қадар баланд дар ҷумҳурӣ ба фикри ман агар рай кунем нест. ва инфраструктураи сайёҳие ки шумо дар ҳамин дараи дурдасти Камароб дар ноҳияи Рашт масалан чӣ қадар инфраструктура ки мо дар поён май кардем, ман дар инҷа сохта истодааст. доир ба ҳамин инфраструктура мегуфтед. ин инфраструктура дар чӣ гуна шакл? ҳозираш дар ҳаракат дорем ки тезтар боғҳо бунёд шаванд ва хонаҳое ки барои одамоне ки сайёҳон мебиёянд, инро дар арсаи кори саршавӣ ҳастааст. мо боварӣ комил дорем ки то моҳои сентябр яке аз онҳо ба истифода дода мешавад. ва имрӯз мо боғе ки шинондем 1500 ниҳоли крипсон шинондем, себи сурх ва зиёда аз 200 ниҳоли шафтолу, зиёда аз 800 ниҳоли гилос. ва ини имрӯз мебинед ки дар ин ҷо бисёр ниҳолҳое ҳастанд ки мо бо тайёрӣ дидастем ки тирамо онро ба дигар ҷо гузаронем, шакли боғро васеъ кунем. ин ҳама ҳозир манзиле ки шумо дидастед зиёда аз 10 гектара 60 сотих аст. ҳамин як ҷангалзор буд. пешвақт дар ин ҷо мардум зиндагӣ мекард. ин деҳот номаш ноҳбоғ астай. беҳад боду ҳавои хуб, манзараҳои хуб, шароҳҳои оби софу тоза дорад. мо ҳаракат мекунем ки ҳамин ҷоро обод кунем ки баъд аз
гузаштагони мо аз коре ки мо кардем оянда фарзандони мо баҳра баранд, як дилгармие пайдо кунанд ки ҳамин хел падарони мо бобиёни мо дар ҳамин кӯҳсори баланд ки аз сатҳи бар 1580 метр ин қадар меҳнатҳои хуб кардаги ҳастанд. албаттараш мо боз имрӯз хоҳиши бисёр дорем ки ҷаноби оли моро бисёртар тарафдорӣ кунаду дастгирӣ кунаду ғамхорӣ кунад ки мо бо бисёртар ҳаракату ҷиддиҷаҳдӣ бисёр кунем. мана имрӯз бинед ки тракторҳои калон овардем, техникаҳои пурҳашамат омодаи кор ҳастанд ва имрӯз борон камтар ғам дода истодааст, лекин мо 1700 метр роҳи нав кушодем, ҳамаш ба хотири ободӣ ҳамин диёр ҳамин ватани мост ки дараи Камароб як гулгулхон шаваду манзараи зебо шаваду ки аз давлатҳои хориҷӣ омад як лаҳзае ки худшона ҳис кунанд ки ҳамин хел диёри обод вуҷуд дорад. албаттараш ин ҳамаш бо дастгирии ҷаноби олӣ аст, бо суханони меҳрубоне аст ки мо дилгарона ба ин кор омода ҳастем. дар ноҳияи Рашт қариб ки ҳамаи намудҳои дарахтони мевадиҳанда аз қабили себ, нок, чормағз, олуча, зардолу, шафтолу, тут, гелос, ангур, бодом ва дигар намуди дарахтон мерӯянд, вале таъму лаззат ва сифати меваҳои ноҳияи Рашт аз дигар минтақаҳои Тоҷикистон фарқкунанда аст. имрӯзҳо ҳадафҳои асосӣ ба монанди таъмини истиқлолияти энергетикӣ ва истифодаи самарабахши нерӯи барқ, аз бумбасти коммуникатсионӣ баровардан ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон, ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолии мамлакат ба ғизои хушсифат, инчунин вусъатдиҳии шуғли пурмаҳсул ҳамчун ҳадафҳои стратегӣ интихоб шуда, нақшаи гузариши кишвар аз шакли аграрӣ саноатӣ ба саноати аграрӣ дар кишварамон амалӣ гашта истодааст. Рашт аслан ноҳияи сайёҳӣ ва аграрӣ саноатӣ буда, дар доираи ҳадафи чоруми стратегии ҳукумати мамлакат, саноатикунонии босуръат мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бо баррасии як зумра лоиҳаҳои нав дар якҷоягӣ бо соҳибкорони маҳаллӣ ҷиҳати коркарди канданиҳои зеризаминӣ ва бунёди корхонаҳои коркарди меваю сабзавот дар нақша доранд то соли 2021 Раштро ба ноҳияи саноатию аграрӣ табдил диҳанд. дар доираи ҳадафҳои мазкур ва истиқбол аз 30-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ корҳои созандагию бунёдкорӣ дар ноҳия ба шиддат ҷараён дошта, бо қомат афрохтани биноҳои маишию фароғатӣ дар маркази ноҳия ва ҷамоатҳои атрофиён шукӯҳ шаомати симои ноҳия рӯз ба рӯз тағйир ёфта истодааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сиярӣ он ки роҳбари он соҳибкори маҳаллӣ Шоев Раҳматулло маҳсуб меёбад, бо ташаббуси навбатии худ дар кӯчаи сари пули шаҳраки ғарми ноҳия дар масоҳати 4 гектару 71 метри мураббаъ корҳои ободониро роҳандозӣ намудааст. дар мавзеи мазкур корҳои бунёдкорӣ, беморхонаи ташхисию табобатии муосир ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ, меҳмонхона, маркази савдои боҳашамат, тарабхона, нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ, ҷои таъмиру шустушӯи автомобилҳо ва бунёди биноҳои истиқоматии баланддоштиёна бо суръат ҷараён доранд. баъди анҷоми корҳои сохтмонӣ дар иншоотҳои мазкур зиёда аз 200 нафар сокинон бо ҷои кори доимӣ таъмин мегарданд, мегӯяд соҳибкори маҳаллӣ Шоев Раҳматшоҳ. инчунин ӯ иброз менамояд ки дар заминаи иншоотҳои мазкур азм доранд то 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёди як зумра корхонаҳои истеҳсолиро низ ба роҳ монанд. дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ҳукумати ноҳия ва соҳибкорони маҳаллӣ ҷиҳати рушд додани самтҳои афзалиятноки деҳаҳои дурдасти ноҳия камар бастанд. маҳз дар доираи ҳамин ҳадафҳо корҳои бунёдкорию созандагӣ шурӯъ аз маркази ноҳия то дурдасттарин деҳаи он ҷараён дорад. дар ҷамоати деҳоти ҳоити ноҳия роҳбарияти ҷамоат дар якҷоягӣ бо соҳибкорони ватандӯсти маҳал ҷиҳати рушду нумӯи ҷамоат ва ҷалби бештари сайёҳон камар баста,
роҳҳои ноҳамвору таъмирталаби ҷамоатро шағалпӯш карда, корҳои созандагию бунёдкориро дар ҷамоат вусъати тоза бахшиданд. Дар маркази ҷамоат ва деҳаҳои он дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, бунёди толори варзишии замонавӣ, ҳаммом, сартарошхона, маркази омӯзишӣ ва як бинои фароғатию маишӣ ҷараён дорад. мо мардуми ҷамоати деҳотиҳои ҳамин тасмим гирифтем ки иншоотҳои ҷашниро то давраи 30-солагии сиёрата ба итмом расонем ва инчунине ки шумо дар инҷа дида истоед, як толори варзишӣ хоб бо дарозии 20 метр, дарозишаш ҳаҷми паҳмияш 13 метр, бо ташаббуси яъне мардуми соҳибкоро мо вай карда истем. ҳашар тариқи ҳашар қати ҳамин сохтмони мо рафта истодааст ва инчунин як сохтмони ҳамоми замонавӣ ки бо тамоми таҷҳизоташ, бо сартарошхонаву бо ҳамоми замонавӣ, бо гостиниса дар он тарафи деҳаи дигар, дар деҳаи шаҳидон инчунин ин сохтмонам рафта истодааст ва як симхонаи иловагӣ дар деҳаи Ярхичи боло ки дар тарафи деҳаи Ярхич ҳастак, инчунин бо ташаббуси мардум, бо сарҷамъии ҳамин мардум вай карда истанд. Ва мо мардуми ҳоид вақте ки ҳамин рушди деҳот эълон намуданд, пешвои муаззами миллат мо вай кардем, эълон гирифтем, тамоми мардум қати ҳамсӯҳбат шидем, маҷлисҳо гузарондем, мардум ҳамаш бо як дарки баланд, бо як рӯҳияи баланд вай кардан иқдом гирифтанд ки албатта ҳозир ҳамин деҳора ҳамаш рушд кунанд, кӯчаҳоша рушд кунанд. Мақсади мардамам мақсадшу тинҷии ободию пешравӣ аст. Мардуми ҷамоат ҳадафҳои стратегии мамлакат то кадом андоза дар ноҳия амалӣ шудааст, мо ба шумо маълумот додем ва ин лаҳза дар меҳмонии муовини раиси ноҳияи Рашт қарор дорем, муҳтарам Шарифзода Ҳамдулло. мехостем фаҳмем ки дар ҳамин се ҳадафи стратегияи мамлакат, яъне баромадан аз бомбасти коммуникасионӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ, расидан ба истиқлолияти энергетикӣ то кадом андоза дар ноҳия амалӣ гаштааст ва чӣ натиҷаҳоро ба бор овард ва инак ҳадафи чорум саноатикунонии босуръат. Сараввал мехостем доир ба ҳамин се ҳадафи стратегии андешаи муҳтарам муовинро бишунавем ва баъдтар доир ба бармегардем ҳадафи чорум. саломат бошед. албатта чуноне ки қайд кардед, ноҳияи Рашт низ дар даврони соҳибистиқлолии кишвар дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои ватани азизамон рушду инкишоф ёфта, рӯз ба рӯз сатҳи некаҳолии мардум хубтару беҳтар мегардад. зери сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, имрӯз мардуми ноҳияи Рашт низ бо шукргузорӣ аз фазои озоду осудаи ватани азизамон ҷиҳати саҳмгузорӣ намудан дар раванди корҳои ободонию созандагӣ саъю кӯшиш намуда истодаанд. бояд тазаккур дод ки дар доираи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои то давраи 2030 дар ноҳия аллакай марҳилаи дуюми амалишавии барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳия қарор амалӣ шуда истодааст. барномаи аввала агар ба давраи солҳои 2012-2016 дар бар гирифта бошад, барномаи имрӯза амалӣ шуда истода давраи солҳои 2016-2020ро дар бар мегирад ки имрӯз амалишавии барномаҳо дар доираи се ҳадафи асосии стратегие ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардида буд амалӣ шуда истоданд. ва дар ин давра бояд тазаккур дод ки дар доираи барномаи аввала 103 иншоот мавриди амал истифода қарор гирифтанд. маблағи умумии лоиҳаҳои амалишуда бояд тазаккур дод ки зиёда аз 105 миллион сомонӣ ва 19 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил медод ки амалишавии ин барномаи мо мувофиқи таҳлилҳо ва мониторинг гузаронда шуда зиёда аз 90%-ро ташкил медиҳад ки ин нишондиҳандаи беҳтарин аст. ва албатта дар ноҳия имрӯз ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои стратегии ҳукумати кишвар таъмини амнияти озуқаворӣ корҳои меҳанӣ ба анҷом расонида шуда истодаанд. аз ҷумла ҳамасола зиёд шудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти озуқаворӣ, яъне маҳсулоти кишоварзӣ, аз ҷумла картошка ва мева ва дигар намудҳои зироатҳо ва маҳсулотҳои кишоварзие ки дар ин минтақа афзалиятнок мебошад, ҳамасола рӯз ба рӯз ҳаҷми истеҳсол зиёд шуда истодааст. вобаста ба амалишавии ҳадафи дигари стратегия, яъне баромадан аз бомбасти коммуникасионӣ, чуноне ки мо шумо шоҳид ҳастем, бо ғамхориҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат имрӯз
аз ҳудуди ноҳия шоҳроҳи ваҳдат рашт сарҳади ҷумҳурии қирғизистон мегузарад ки бевосита барои амалӣ шудани ин ҳадаф барои расидан ба ин ҳадаф шароитҳои мусоид фароҳам меорад. Албатта аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи рашт низ дар доираи ҷиҳати саҳмгузорӣ намудан ба ин амалишавии ин ҳадафҳо корҳои муайянӣ ба анҷом расонида мешаванд. Аз ҷумла соли гузашта як сурат қайд кардан ба маврид аст ки аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ бо ҷалби бевосита саҳмгузории бахши хусусӣ ва соҳибкорон дар ҳудуди ноҳия ва минтақа зиёда аз 42 километр роҳҳо асфалтпӯш карда шуданд ки ин ҳам яке аз самтҳои беҳгардонӣ баромадан аз бомбасти коммуникатсионӣ мебошад, ҷиҳати беҳгардонӣ сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ мебошад ва чизи дигаре ки қайд кардан ба маврид аст, албатта дар доираи барномаҳои дарҷгардида мо пешниҳод намудаем амалишавӣ ва амалӣ намудани 10 адад лоиҳаҳо вобаста ба таъсис додан ва вобаста ба ташкил кардани сохтмони нерӯгоҳҳои хурди барқи обӣ ки бевосита барои мардуми деҳот ҷиҳати рушди минбаъдаи ин соҳа мусоидат хоҳад кард дар доираи ҳадафи сеюм, яъне ки исқилоти энергетикии кишвари азам. Ва албатта вобаста ба амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 май соли 2018 рақами АП 1059 оиди омодагӣ ҷиҳати дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани 30-солагии исқилоти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи рашт низ бо қарори раиси ноҳия аз 1 июни соли 2018 рақами 357 нақшаи чорабиниҳо таҳия гардидааст. Нақшаи чорабиниҳои зикргардида иборат аз 225 банд мебошад ки аз ин 206 банд тааллуқ доранд ба сохтмони иншоотҳои гуногуни хизматрасоҳои гуногун. Аз ҷумла дар ин нақшаи чорабиниҳо амалӣ намудани 76 иншоот барои соҳаҳои иҷтимоӣ, хуб 34 иншоот барои соҳаи варзиш, рушди соҳаи варзиш, хуб 24 иншоот оид ба таъмиру беҳсозии роҳҳо ва обу каналҳо ва инчунин 22 иншоот сохтмони биноҳои маъмурӣ ва хонаҳои хизматӣ барои кормандони соҳаҳои гуногун, 12 иншоот таъмин намудани оби нӯшокӣ ва чоҳҳои амудӣ, 12 иншоот вобаста ба таъсиси корхонаҳои истеҳсолӣ ки бевосита дар дораи ҳадафи чоруме ки аз ҷониби пешвои муаззами миллат дар паёми навбатиашон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки саноаткунонӣ бо сурати кишвар пешниҳод гардид, 12 иншоот 11 корхонаҳои истеҳсолӣ дар давоми то соли 2021 ба нақша гирифта шудааст. Ва албатта амалишавии иншоотҳои зикргардида дар соли 2018 аллакай мо 50 иншооти таъйиноти гуногунро мавриди истифодаи умум қарор додем ва имрӯз дар давоми соли 2019 бошад тибқи нақша бояд ки амалишавӣ дар зиёда аз 80 иншоотҳо корҳо оғоз гарданд. То ба имрӯз аллакай зиёда аз 70 иншоот корҳои сохтмонӣ оғоз гардида идома доранд ва бо сурати хуб ва албатта итминони комил дорем ки бо амалӣ гардидани ин иншоотҳо ва нақшаҳои пешниҳод гардида сатҳи некуаҳволии мардум боз ҳам беҳтару хубтар мегардад. ҷиҳати расидан ба ҳадафҳое ки дарҷ намудем вобаста ба ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки шароитҳои мусоид фароҳам оварда мешавад ва рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳияи рашт ҳамчун як минтақаи дурдасти ватани азизамон дар баробари дигар минтақаҳо таъмин карда мешавад. Кадом нақшаву лоиҳаҳо дар доираи ҳадафи чорум аллакай баррасӣ шудааст ки дар солҳои оянд амалӣ хоҳад шуд? Бале, чуноне ки қайд гардид, албатта ҷиҳати амалӣ намудани ҳадафи чоруми стратегӣ дар ҳудуди ноҳия аллакай нақша чорабиниҳои муайян таҳия ва тарзизӣ гардидааст ва албатта мо нақшаи таҳияшуда дар дораи имкониятҳо ва захираву он имкониятҳои мавҷудаи дохили ноҳияро ба инобат гирифтем. Аз ҷумла имрӯз агар маълумот бай бошад, имрӯз дар ҳудуди ноҳия сохтмони корхонаи истеҳсоли хишти пухта аллакай дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. Имсол
ما به نقشه گرفتیم که در حدود ناحیه باید که کارخانه استحصالی یک محصولات غذایی یعنی مکرون انجام رسانیده شود. کارخانه کارکرد محصولات کشاورزی یعنی میوه و سبزیجات باید که در ناحیه عملی کرده شود و این چنین جهت تامین نمودن زنان و بانوان محلی با جای کاری دائمی و بهتر نمودن شرایط زندگی آنها البته در سال 2019 در حدود ناحیه ساختمان و با استفاده دادن کارخانه کلان دوزندگی به نقشه گرفته شده است و البته کارهای ساختمانی در این انشاءات ادامه دارند و اطمینان کامل داریم که تا برگزاری جشن 22 سالگرد وحدت ملی این انشاءات نیز مورد استفاده قرار خواهد گرفت. البته هدف از عملی نمودن این کارها و عملی نمودن این انشاءات ها البته پیش از همه تامین نمودن مردم با جای کار دائمی و بهتر گرداندن سطح زندگی آنها. در این زمینه بلند برداشتن اقتداری اقتصادی منطقه ها و این چنین غنی گرداندن بودجه دولتی می باشد و اطمینان کامل داریم که آن نقشه و هدفهایی که گذاشته شدند عملی می شوند و آن دستور سپارش‌هایی که اساسدار سال وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت محبوب کشورمان برای رسیدن به زینه‌های بلند اقتصادی و اجتماعی برای نائل گردن به زینه‌های باز هم بلندتر و در سطح بین‌المللی بلند برداشتن مقام مرتبه جمهوری تاجیکستان پیشنهاد گردیدند. هر یکی ما سهم ارزنده خود را می‌گذاریم. می‌خواستیم بفهمیم که سهم صاحبکاران در رشد و نموی ناحیه امروز در کدام سطح است؟ تشکر زیاد. البته چون که درک کردیم امروز اکثریت انشاءاتی که ما با نقشه گرفتیم میتوان گفت که زیاده از 50% انشاءاتی که با نقشه گرفتیم از جانب صاحبکاران عملی کرده میشوند و اینه که خود صاحبکاران سال گذشته زیاده از 42 کیلومتر راههای حدود ناحیه را منفرش کردند. این هم یک نشان دهنده بهترین است و این اقدام امسال سال جاری نیز ادامه خواهد یافت. از جانب صاحبکاران سال جاری بود عملی نمودن 4 لایحه و جهت اسفالت پوش نمودن راههای محلی و جمهوریوی به نقشه گرفته شده است و اطمینان کامل داریم که این سال جاری این انشاءات‌ها نیز مورد عمل قرار خواهند گرفت و عموما در مجموع رابطه بواسطه مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه با صاحبکاران به حد زیچ براه مانده شده است. صاحبکاران در همه سمت‌های ساحه خواجگی خلق البته سهمگزار دستگیری به واسطه مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه میباشند. سربلند باشید. سپاس به‌حد محترم شریفزاده برای معلومات‌های بسیار هم مهم و سریوقتی به بیننده ما. استقلالیت دولتی و وحدت سرتاسری آبادی و تنجی است که امروز مثلا صاحبکاران محلی در همبستگی با مقامات اجرایی ناحیه میتوانند که هر گوشه این ناحیه را آباد و زیبا نمایند. بینندگان گرامی، برنامه پیشرفت در همین ناحیه رشت شماره‌های خود را به انجام نمی‌رساند. منتظر باشید برنامه تحلیلی سیاسی پیشرفت را در دیگر شهر و ناحیه‌های مملکت. تا صحبت و دیدار دیگر در برنامه پیشرفت. خیر بینندگان گرامی.